پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی و حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، صنعتی و کشاورزی آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. дар оғоз таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. бо ҷорӣ намудани технологияҳои муосир, беҳтар шудани баъзаи хӯрокворӣ ва дастгирии давлатӣ, корхонаҳои паррандапарварӣ истеҳсолро зиёд намуда, талаботи бозори дохилиро таъмин мекунанд. Масъулият заминаи рушди соҳа. ҳафтаи байналмилалии сабз дар Олмон платформаи муҳими муколама, таҷрибаомӯзӣ ва рушди ҳамкории байналмилалӣ дар соҳаи кишоварзӣ. Таваҷҷӯҳ ба растаи намоишгоҳи Тоҷикистон. созандагӣ мароми мост. корҳои ободонӣ дар кишвар ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолии давлати вусъат меёбанд. тавсияи майдони кишти картошка ба афзоиши истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ мусоидат мекунад. истифодаи тухмии хушсифат василаи фаровонҳосилӣ. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. соҳибкорон дар Тоҷикистон бо такя ба низоми шаффоф ва имкониятҳои мавҷуда бозори дохилиро бо тухму гӯшти парҳезии парранда таъмин карда истоданд. зиёд гардидани корхонаҳои паррандапарварӣ ва бештар шудани саршумор имкон додааст ки давоми солҳои охир шумораи корхонаҳои паррандапарварӣ қариб 4 маротиба, саршумори парранда наздик ба 3, истеҳсоли тухмчор ва гӯшти парранда наздик ба 7 маротиба зиёд шавад. ҳикматулло Назарзода гузориш медиҳад. соҳаи зудрас, тез инкишофёбанда ва таъминкунандаи бозори дохилӣ рушди паррандапарварӣ аст. феълан шумораи корхонаҳои паррандапарварӣ дар ҷумҳурӣ ба 232 адад расидааст. ин рақам дар соли 1991 21 ададро ташкил медод. шумораи корхонаҳои паррандапарварӣ солҳои 1991-2025 дар ҷумҳурии Тоҷикистон. соли 1991 21 адад, соли 2010 30 адад, соли 2020 181 адад, соли 2025 232 адад. корхонаҳои паррандапарварӣ дар Тоҷикистон бо такя ба низоми шаффоф ва имконияти фарохи фаъолият бозори ватаниро бо тухму гӯшти хушсифати истеҳсоли ватанӣ таъмин намуда истодаанд. рушди соҳаи паррандапарварӣ имконият медиҳад ки дар муддати кӯтоҳ истеҳсоли маҳсулоти парҳезию сафедадор зиёд карда шавад ва таъминоти аҳолӣ бо сафеда беҳтар гардад. солҳои охир бо таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгириҳои бевоситаи роҳбарияти олии кишвар соҳаи паррандапарварӣ ба маротиб рушд намуд. дар ин самт ҳавасмандии паррандапарварон, олимони соҳа, мутахассисони вазорати кишоварзӣ, мутахассисони корхонаи воҳиди давлатии саноати паррандапарварии Тоҷикистон ба маротиб афзуд ва кӯшиши худро ба он равона намуданд ки маҳсулоти соҳа бештар истеҳсол гардад ва бозори истеъмолӣ бо маҳсулотҳои истеҳсоли ватанӣ таъмин гардад. агар то муқаррар гардидани имтиёзҳо ба соҳаи паррандапарварӣ, афзоиши хароҷоти истеҳсолӣ ва коҳиши талаботи истеъмолкунандагон аз омилҳои аслии нисбатан кам истеҳсол шудани тухму гӯшти парранда гардида бошад, дастгириҳои давлатӣ, шарикии давлат бо бахши хусусӣ ва ҷорӣ гардидани сабукиҳои андозию гумрукӣ таи солҳои охир шароит фароҳам овард ки хароҷот каму
استحصال تقویت داده شود. حالا سرشماری پرنده از 6 میلیون و 586 و از 4000 سری سال 1991 به 13 میلیون و 77 و از 7000 سر در سال 2025 برابر گردیده است. سرشماری پرنده سالهای 1991-2025 در جمهوری تاجیکستان. سال 1991 6 میلیون و 586 و از 14000 سر. سال 2010 4 میلیون و 403 هزار سر. سال 2020 9 میلیون و 753 و از 2000 سر. سال 2025 13 میلیون و 77 و از 7000 سر. محض نتیجه همین دستگیری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان بود که در سالهای اخیر مقدار کارخانه‌های پرنده پروری 3.5 مرتبه، سرشماری پرنده 2.5 مرتبه، استحصال تخم 4 مرتبه و استحصال گوشت پرنده باشد زیاده از 6.5 مرتبه افزود. گواهی آن فراوانی محصولات در بازارهای داخلی جمهوری می باشد. امروز استحصال تخم از حساب زیاد گردیدن کارخانه‌های پرنده پروری و سرشمار و توجهی صاحبکاران به این بخشی سردرآمد ساحه کشاورزی تمایل افزایش داشته از 454 میلیون دانه سال 1991 به 1 میلیارد و 265 و از 6 میلیون دانه در سال 2025 برابر گردیده است. استحصال تخم سالهای 1991-2025 در جمهوری تاجیکستان. سال 1991 454 و از 3 میلیون دانه. سال 2010 231 و از 9 میلیون دانه. سال 2020 983 و از 1 میلیون دانه. سال 2025 1 میلیارد و 419 و از 3 میلیون دانه. گوشت پرنده اساساً پرهیزی به حساب رفته در ثبت استعمالی موقع خاصه دارد. در برابر آنکه سرشماری مرغان تخمده بیشتر می‌گردد، شماره پرندگان سمت گوشتی نیز زیاد و با افزایش نشان دهنده های ساحه زمینه گذاشته است. 17 تانه گوشت پرنده که سال 1991 استحصال می‌گردید با 50 از 8 تانه در سال 2025 برابر گردید. استحصال گوشت پرنده سالهای 1991-2025 در جمهوری تاجیکستان. سال 1991 17 تانه. سال 2010 2 تانه. سال 2020 30 و از 6 تانه. سال 2025 50 و از 8 تانه. با تحلیل کارشناسان ساحه، راهاندازی گردیدن چراهای هوسمندگردانی و امتیازات در این سمت میل صاحبکاران را به این ساحه مهم و سردرآمد بیشتر نموده است. این تدبیر شرایط فراهم آورد که شماره کارخانه‌های پرنده پروری افزایش، سرشمار پرنده زیاد و حجم استحصال گوشت تخم به مراتب بیشتر گردد. ҳафтаи байналмилалии сабз намоишгоҳи бошкӯҳи ҷаҳонист ки дар шаҳри берлини олмон идома дорад. он яке аз муҳимтарин намоишгоҳҳои байналмилалӣ дар соҳаи озуқаворӣ, кишоварзӣ, боғдорӣ ва рушди устувор ба шумор меравад. дар ин намоишгоҳ намояндагони зиёда аз 60 кишвари ҷаҳон иштирок доранд ки яке аз гӯшаҳои алоҳидаи ин майдонро намоишгоҳи ҷумҳурии тоҷикистон ташкил медиҳад. ҳамкорони мо аз рӯзи дуюми ин намоишгоҳ гузориш медиҳанд. намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз дар шаҳри берлини ҷумҳурии федеративии олмон идома дорад. ҳайати тоҷикистон дар намоишгоҳи байналмилалии ҳафтаи сабз иштирок доранд. дар рӯзи сеюми намоишгоҳ дар павилёни тоҷикистон миёни намояндагони бахши кишоварзии мамлакат ва як қатор кишварҳои иштирокчӣ мулоқоту гуфтугӯҳои судманд сурат гирифт. сармоягузорӣ ба соҳаи кишоварзии тоҷикистон бисёр муфид арзёбӣ гардида. зарфиятҳои мавҷуда имкон медиҳанд ки сармоягузорон даромади хуб дошта бошанд. афзоиши талабот ба озуқаворӣ, зарфиятҳои мавҷуда, қувваи кории арзон ва имтиёзҳое ки кишвар барои рушди соҳаи кишоварзӣ роҳандозӣ кардааст, имкониятҳои хубро барои сармоягузорӣ дар ин соҳаи муҳим фароҳам овардааст. дар намоишгоҳи мазкур намояндагони соҳаи кишоварзии мамлакат молу маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза, саноати хӯрокворӣ, нигораҳо аз гӯшаҳои зебоманзари тоҷикистон, ҳунарҳои мардумӣ, маводҳои муаррифӣ имконоти сармоягузорӣ дар соҳаи комплекси агросаноатии мамлакатро муаррифӣ доранд. меҳмонони намоишгоҳи байналмилалӣ ба гӯшаи тоҷикистон мароқи хос зоҳир намуданд. باعث واقعا افتخاره که در آلمان، در برلین پایتخت آلمان همچین نمایشگاهی
برگزار میشه که تاجیکستان این امکان رو داره بهترین محصولات خودش رو عرضه بکنه برای بازار آلمان. واقعا خوشحالی کننده است. تاجیکستان به پیش. نمایشگاه بین‌المللی هفته سبز در شهر برلین جمهوری فدراتیوی آلمان تا سنه 27 ینوری سال 2026 ادامه می‌یابد. نمایشگاه پلتفرم‌های تجارتی بین‌المللی برای کشورها، منطقه‌ها و شرکت‌های مالی استحصال کننده تمام جهان به حساب می‌رود که کشورهای اشتراکچی مال و محصولات خود را در حدود بازار اروپا معرفی می‌نمایند. یک سال به یک بار میشود هفته سبز. او اشتراک می‌کنیم. سهمین سال اشتراک می‌کنیم. هر سال زیاد شده در هفته سبز است. طلبات اینو برای میوگی تاجیکستان خیلی زیاد است. ما هنرمندا تصمیم گرفتیم که در سال 2026 در هفته سبز هنرهای مردمی را همچون با کارکردی خاک و پخته و اینا را معرفی کنیم. ما چیزای دستدوزی خودمون را به استحصال پخته تازه میباشند پیشکش آلمانیا کردیم. اشتراک و معرفی هرچی بیشتر امکانات و ذخیره‌های کشاورزی جمهوری تاجیکستان در آن با مورد بوده، شرکت‌های وطنی و مهمانان امکان پیدا نمودند که با نمایندگان بخش دولتی و خصوصی جهانی کشاورزی عاید به پیشرفت ساحه واخری و صحبت‌ها دایر نمایند. бо мақсади беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳо ва дастрасии сокинону хоҷагидорон ба оби полезӣ каналҳои обрасон ва заҳбуру заҳкашҳои ҳудуди ноҳияи фархор тоза карда мешавад. тадбири мазкур бо ҷалби сокинону соҳибкорони маҳаллӣ амалӣ гардида масъулон ба мавсими нави обёрӣ омодагии ҳамаҷониба мегиранд. дар гурӯҳи шаҳру ноҳияҳои водии кӯлоб боридани барф ва паст шудани ҳарорат имкониятро барои анҷом додани яхҷуфт мусоид намуд. имсол бо дарки аҳамияти муҳими ин амал дар баланд шудани самаранокии замин, нест шудани касалию ҳашароти зараррасон ва захира гаштани намии яхҷуфтро бештар намуданд. барои саривақту босифат гузаронидани шудгор ва кишти зироати кишоварзӣ дастрасии хоҷагиҳои хурду калон ба техникаву мошиналоти кишоварзӣ аз масоили муҳим дониста мешавад. дар заминаи дастгириҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дастрасии хоҷагидорони шаҳру ноҳияҳои водии кӯлоб ба техникаҳои гуногуни кишоварзӣ бахусус тракторҳои тасмачарх беҳтар мегардад. ба иттилои масъулон соли 2025 хоҷагидорони водии кӯлоб дар ҳамкорӣ бо корхонаи воҳиди давлатии тоҷик агролизинг 11 трактори тасмачарх дастрас намуданд ки чунин шароиту имконоти мавҷудаи онҳо ба тақвияти коркарду шудгори замин ва афзун гардидани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ заминаи устувор гузошт. дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи кӯлоб шудгор ва кишти тирамоҳӣ ба прагӣ ба анҷом расидааст. имрӯз хоҷагидорон барои шудгори заминҳои пахта бо тракторҳои тасмачарх сафарбар намуда тамоми назорати онҳоро аз рӯи ин техникаҳо ба роҳ мемонем. аҳли заҳмати шаҳру ноҳияҳои водии кӯлоб бо истифодаи самараноки замин, техникаву механизмҳои зарурӣ шудгори тирамоҳии заминҳои кишоварзиро ба анҷом расонида имрӯзҳо шудгори баҳориро вусъат бахшида истоданд. тавре аз ҷараёни корҳои саҳро мушоҳида мегардад заҳматкашон бо истифода аз тракторҳои тасмачарх заминҳои корамро шудгору коркарди босифат гузаронида барои кишти зироати кишоварзӣ дар мавсими баҳор омода менамоянд. чунин тадбирандешиҳои хоҷагидорон ба таври шабонарӯзӣ бо усули яхҷуфт дар заминҳои кора мароми тоза дорад. имсол шудгори заминҳои пахта тавассути тракторҳои тасмачарх бештар гардонида мешавад, зеро таҷрибаи солҳои охир нишон медиҳад ки фаровонҳосилӣ аз шудгори босифат вобастагӣ дорад. бо назардошти ҳамин истифодаи техникаи тасмачарх бештар мешавад. дар шароити дигаргуншавии иқлим истифодаи ҳар имконияти табиӣ ба рушди соҳа мусоидат мекунад. мутахассисони соҳаи кишоварзӣ дар заминҳои барфпӯш ва яхшуда анҷом додани шудгорро тавассути тракторҳои тасмачарх василаи хуби босифат анҷом ёфтани он, нест кардани ҳар гуна касалию ҳашароти зараррасон ва омили фаровонҳосилӣ арзёбӣ менамоянд. дар робита ба ин заҳматкашону механизаторон фурсатро самараноку мақсаднок истифода бурда истоданд то тавассути шудгори босифати замин дар баландбардоштани самаранокии замин муваффақияти худро афзун намоянд. анваршо сайдализода, сайҳомиди шариф, ахбор. дар марказ ва деҳоти ноҳияи Ёвон ба васеъ намудани майдони кишти картошка таваҷҷӯҳ бештар мешавад. дар ин тадбир кормандони ҳама ниҳоду сохторҳо саҳмгузорӣ мекунанд. тибқи нақша танҳо дар ҷамоати деҳоти Гулсараи Юсуфова ҳосили кишти картошка дар соли 2026 бояд ба 180 сентинер расонда шавад ки ин дар қиёс ба соли 2025 30 сентинер зиёд мебошад.
соли 2025 кишоварзони ҷамоати Гулсара Юсуфова ҳосили кишти картошкаро ба зиёда аз 150 сентнер расониданд. ин нишондод дар соли 2026 бояд ба 180 сентнер баробар карда шавад. барои ба ин ҳадаф ноил гаштан дар ҷамоат бо истифода аз шароит ва имконоти мусоид кишти картошка вусъат дода мешавад. майдони заминҳои кишт дар ҷамоати Гулсара Юсуфова 1811 гектарро ташкил намуда соли 2025 дар майдони 17 гектар картошка кишту парвариш карда шуд. таваҷҷӯҳи роҳбари давлат ба рушди соҳаи кишоварзӣ ва истифодаи аҳли заҳмат аз шароити мавҷуда имкон дод ки майдони кишти картошка дар соли 2026 васеъ гардад. ба ҳолати имрӯз дар ҷамоати Гулсара Юсуфова дар масоҳати 27 гектар замин картошка кишт шудааст ва ин нишондод дар ҳоли боз ҳам васеъ шудан қарор дорад. дар ҳама хоҷагиҳои деҳқонӣ тухми серҳосил бо риояи дурусти агротехникаи кишоварзӣ кишт карда мешавад. раванди кишт бо истифода аз иқлим ва ҳавои мусоид вусъат дошта истифодаи 28 техникаи соҳавӣ ба иҷрои саривақтии он мусоидат менамояд. дар ноҳия васеъ намудани майдони кишт аз ҳисоби заминҳои солҳо боз бекорхобидаро аз омилҳои муҳим дар баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва саҳм гузоштан дар таъмини ҳадафи стратегӣ таъмини амнияти озуқаворӣ медонанд. аз ин лиҳоз майдони кишти ҳама намуди сабзавот бо саҳму иқдоми кормандони идораву ташкилотҳои гуногун васеъ карда мешавад. ин иқдом баробари ҷамоати Гулсара Юсуфова дар дигар ҷамоату деҳоти ноҳия низ ҳадафмандона ҷараён дорад. танҳо аз ҷониби кормандони кумитаи идораи замин дар ноҳияи ёбон дар майдони зиёда аз 1 гектар замин картошка кишт карда шудааст. барои дар мавсим таъмин намудани майдони кишт бо оби полизӣ аллакай омодагиҳо ҷараён дошта ҳама пойгоҳҳои обкашии ноҳия дар ҳоли таъмир ва барқарорсозии иқтидори лоиҳавӣ қарор доранд. имсол кишоварзони шаҳри турсунзода дар майдони зиёда аз 8000 гектар шудгор гузаронинданд ки ин нишондиҳанда 85% нақшаи пешбинишударо ташкил медиҳад. айни замон корҳои шудгор бо истифода аз техникаҳои муосири тасмачарх идома дошта тадбирҳои зарурӣ ҷиҳати омодасозии заминҳо ба кишти баҳорӣ андешида мешаванд. шарҳи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. бо мақсади иҷрои нақшаи кишт ва шудгори заминҳо имрӯзҳо аҳли заҳмати хоҷагиҳои кишоварзии шаҳри турсунзода дар саҳро барои омода намудани замин ба мавсими кишти имсола муташаккилона фаъолият доранд. тибқи иттилои масъулин то имрӯз шудгори заминҳои обӣ ки 8288 гектарро ташкил медиҳад пурра ба анҷом расидааст. дар заминҳои лалмӣ ки бештар аз 4590 гектарро дар бар мегирад шудгор идома дошта дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад. тибқи нақшаи пешниҳод гардида 5211 гектар пешниҳод шудааст ки то имрӯз 103% нақшаи кишт иҷро шудааст. нақшаи шудгор бошад 12881 гектар. дар ин самт корҳо бо маром идома дорад. дар ҷамоати деҳоти работи шаҳри турсунзода зиёда аз 80 хоҷагии деҳқонӣ фаъолият менамояд ки заминҳои хоҷагиҳо зиёда аз 360 гектарро ташкил медиҳад. дар шаҳри турсунзода 9 ҷамоати деҳот мавҷуд мебошад ки ҷамоати деҳоти даҳсолагии истиқлолият яке аз ҷамоати деҳоти калонтарин ба ҳисоб меравад. дар ҳудуди ин ҷамоати деҳот беш аз 550 хоҷагии деҳқонӣ фаъолият менамояд. то имрӯз масъулин нақшаи шудгорро ҳам дар заминҳои лалмӣ ва ҳам дар заминҳои обӣ пурра иҷро намуданд. дар айни ҳол заминҳои лалмӣ қариб 100% шудгор шудагӣ ғалладонагӣ 650 гектарро ташкил медиҳад. дар ин самт корҳо идома дорад. шудгори заминҳо ки яке аз марҳилаи асосии кишт ба шумор меравад барои беҳтар шудани ҳосилнокии замин ва сифатнокии зироатҳо аҳамияти аввалин дараҷа дорад. то имрӯз дар шаҳр иҷрои нақшаи шудгори заминҳо беш аз 85%ро ташкил медиҳад. ҷиҳати иҷрои саривақтии нақша аҳли заҳмати хоҷагиҳои кишоварзии шаҳри турсунзода азм доранд ки фаъолияти худро дар ин самт дучанд намуда ба мавсими кишти имсола омодагӣ ҷиддӣ бубинанд. таҷрибаи амалии меҳнаткашони ноҳияи лаш нишон дод ки дар шароити дигаргуншавии иқлим ва то андозае баланд гардидани ҳарорат мавзеъҳои баландкӯҳ барои истеҳсоли меваҳои босифату дорои тамъи лазиз беҳтарин имконият маҳсуб меёбад. бо ҳамин назардошт дар мавсими имсола асосан заминҳои бекорхобида барои бунёди боғ аз худ карда мешаванд. ҳоло кишоварзон дар ноҳияи лахш захиракунии барфро дар атрофи ниҳолон ва яхобмониро анҷом медиҳанд. наврӯзшоҳи азизулло гузориш медиҳад.
захирашавии намӣ, нестшавии касалиҳу ҳашароти зараррасон ва дертар фаро расидани давраи гулкунии ниҳолон аз бартариҳои аслии ҷамъкунии барф дар атрофи дарахтон ва обмонии захиравӣ маҳсуб меёбад. истифодаи ба мавриди имкониятҳои табиӣ мувофиқ ба фасли сол беҳтарин имконият дониста мешавад ҷиҳати рушди боғдорӣ ва истеҳсоли меваҳои дорои сифати баланду тамъи лазиз. ҳоло ин амалро боғдорон дар ноҳияи Лахш ба хотири эҳтимоли кам шудани бориши барф дар давраҳои баъдӣ анҷом дода, дар охирҳои моҳи феврал ва аввали март бештар мекунанд. дар моҳи март бо марҳилаи дуюм бо бисёрта ҷамъ вақте ки обшавии барфҳо сарф мешавад, дар ҳамон ҳолат ҳам бо ҷамъкунӣ бо сар мекунем. ба ҳолати 1 январи соли 2026 майдони умумии боғ дар ноҳияи Лахш ба 1577 гектар баробар шудааст. дар соли гузашта 5 гектар боғи нав бунёд гардида, истеҳсоли мева ба наздики 12000 тонна баробар шудааст. ҳамин гуна истифодаи ба мавриди ҳар имконияти табиӣ ва дар муҳлатҳои муайяншуда анҷом додани корҳои саҳроӣ имрӯз меҳнаткашони ноҳияи Лахшро на танҳо дар васеъкунии майдони боғ, муҳимтар аз ҳама дар баланд бардоштани ҳосилнокӣ ва истеҳсоли меваҳои дорои сифати баланду тамъи лазиз муваффақ намудааст. ҳоло дар ҷамоати наврӯзи ноҳияи Лахш 26 гектар боғ аст ки дар давраи зимистонгузаронӣ, яхобмонӣ, шудгори тирамоҳӣ, захира кардани барф дар бехи дарахтон то ҳол идома дорад ва деҳқонон дар хоҷагиҳошон, дар амборҳои хусусишон захираи себу картошкаву дигар маҳсулотҳои кишоварзӣ захира доранд ки то моҳи май ба бозорҳои ҷумҳурӣ пешниҳод менамоянд. аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Лахш зимни гузарондани чорабиниҳои саҳроӣ, моҳият ва зарурати анҷом додани тадбирҳои зимистона дар майдони боғ ва яхҷуфт фаҳмонида мешавад. барфу ях дар шароити дигаргуншавии иқлим имконияти асосӣ барои рушди соҳаи кишоварзӣ ва истеҳсоли энергияи сабз маҳсуб меёбад. дар ин мавсим нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта барф ним метр баланд боридааст. дар марҳилаи аввал ин барои рушди боғдорӣ ва мубориза бар зидди касалию ҳашароти зараррасон мақсаднок истифода мегардад. ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ дар ноҳия 558 миллион ташкил мекунад ки нисбат ба соли гузашта 22 миллион зиёд мебошад. боғдорони ноҳияи Лахш корҳои зимистонгузарона ба анҷом расондааст ки аз намуди якумаш захира намудани барф дар гирди дарахтон мебошад ки ба хотири ҳам захираи намиро зиёд кардан, ҳам пешгирӣ намудани ҳашаратҳои зараррасон ва дар оянда барои беҳдуршавӣ дарахтон мебошад. ин имкониятҳои табиӣ дар натиҷаи тадбирандешиҳои пайвастаи ҳукумати кишвар барои муваффақ шудан дар амалишавии ду ҳадафи стратегӣ рушди соҳаи кишоварзӣ ва истеҳсоли энергияи сабз муфид истифода мегардад. боридани барфи бештар манбаи асосии об, мӯътадилшавии шароити табиӣ барои истеҳсоли картошкаю мева, баландшавии ҳосилнокӣ ва таъмини фаровонӣ дар бозори истеъмолӣ муҳим аст ки меҳнаткашони соҳибтаҷриба аллакай барои истифодаи ҳар имконияти табиӣ вобаста ба фасли сол кӯшиш мекунанд. наврусиҳ азизулло, раҷабалӣ маҳмадалӣ, Лахш, ахбор. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни ироаи паём ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар баробари таҳлилу баррасии самтҳои сиёсати дохилию хориҷии кишвар аз сокинон даъват ба амал оварданд ки дар раванди корҳои ободонию созандагӣ саҳмгузор бошанд. дар шаҳри Кулоб ва ноҳияи Хуросон бо мақсади омӯзиши паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ ҳамоиши илмӣ доир гардид. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. бо мақсади шарҳу тавзеҳи нуктаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Кулоб ҳамоиши ҳизбӣ баргузор гардид. таъкид гардид ки паёми солона ҳамчун санади муҳимтарини сиёсӣ ва барномавии самтҳои асосии рушди кишварро барои солҳои минбаъда муайян менамояд. паёми пешоҳи миллат на танҳо гузориши солона, балки роҳнамои амалӣ барои тамоми ниҳодҳои давлатӣ ва ҷомеа мебошад. он нишондиҳандаҳои муҳими иқтисодӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва илмиро ҷамъбаст намуда нақши рушди устувори кишварро барои солҳои минбаъда муайян менамояд. пазируфта шудани якчанд ёдгориҳо ва арзишҳои фарҳангӣ ба феҳристи мероси ғайримоддии башарият боиси ифтихори ҳар як шаҳрванди кишвар мебошад. дар идомаи суҳбат таъкид гардид ки эълон гардани соли 2026 соли вусъат додани корҳои ободонию созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносӣ
شناسی و خودآگاهی ملی هر یک ما را ضرور است که در آبادانی و پیشرفت وطن عزیزمان سهم ارزنده خود را گذاشته باشیم. در فرجام چهاربینی یک قطار فعالان با مکافات‌های حزبی قدردانی کرده شدند. در ناحیه خراسان با مقصد اجرای نشان‌دهنده‌ها و نکته‌های پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومالی رحمان همایش علمی برگزار گردید. در چهاربینی نماینده حکومت، مسئولین کمیته اجرایی حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان، راهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه و اهل جماعتچگی اشتراک نمودند. در آغاز واخوری تاکید کرده شد که پیام پرزیدنت جمهوری تاجیکستان و مجلس عالی همچون حجت مهم سیاسی و استراتژی سمت‌های اساسی رشد منبعده دولت و جامعه را معین نموده برای تمام قشرهای جامعه راهنمای عمل به حساب می رود. مسئولین ضمن برآمد خود ابراز داشتند که سرور دولت در پیام نوبتی به مسئله های حفظ ارزش‌های دولتداری، تحکیم وحدت ملی و خودشناسی شهروندان توجه مخصوص ظاهر نموده تاکید کردند که وحدت ملی و صلح و ثبات جامعه بزرگترین دستاورد مردم تاجیکستان بوده، حفظ تحکیم آن وظیفه مقدس هر یک شهروند کشور می باشد. همچنین در رفت واخوری گفته شد که پرزیدنت مملکت رشد اقتصادی ملی را همچون عامل اساسی پیشرفت دولت ارزیابی نموده با استفاده ثمراناک ذخیره‌های طبیعی، رشد ساحه‌های صنعت، کشاورزی، انرژتیکا و رشد بخشیدن کارهای سازندگی توجه خاص ظاهر نمودند. چهاربینی در فضای سازنده، روحیه بلند وطندوستی و احساس مسئولیت جنبست گردیده اشتراکچیان آمادگی خود را جهت تطبیق دستور و سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اظهار نمودند. дар асоси фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 1 сентябри соли 2026 маоши вазифавии кормандони муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумии соҳаи маориф 25% зиёд карда мешавад. амасола баландбардоштани музди маоши кормандони соҳаи маориф ва беҳтар гардидани вазъи кормандони муассисаҳои таълимӣ далели равшани таваҷҷӯҳ ба ҳаёти иҷтимоии омӯзгор ва ба ин васила баландбардоштани сифати таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимӣ мебошад. гузориши ҳамкорони мо аз шаҳри бӯстон таҳия шудааст. таи даврони соҳибистиқлолӣ музди меҳнати кормандони соҳаи маориф давра ба давра беш аз 20 баробар зиёд гардид. аз 1 сентябри соли равон маоши вазифавии кормандони муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумии соҳаи маориф боз 25% зиёд карда мешавад. дар шаҳри бӯстони вилояти Сух кормандони муассисаҳои томактабӣ ва таҳсилоти миёнаи умумӣ аз ин иқдом хушнуд гардида ғамхории ҳамешагии роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сабаби бартараф намудани норасоии кадрӣ, таъмини шароити созгор барои маорифчиён ва баланд бардоштани савияи дониши хонандагон арзёбӣ намуданд. ин тадбирҳо маҳз ба он равона шуданд ки омӯзгорон ба такмил додани дониш ва малака бештар рӯ оварда ба талаботи замон ҳамқадам бошанд. иқдоми навбатии роҳбари давлат моро рӯҳбаланд менамояд ва мо барои баланд бардоштани сифати таълим, сатҳи дониши тарбиятгирандагон бо мақсади тарбияи насли солиму созандаи миллат кӯшиш ба харҷ медиҳем. зеро мо гузорандаи хишти аввал дар таълиму тарбияи ояндасозони миллатем. ҳукумати мамлакат барои баланд бардоштани мақоми омӯзгор дар ҷомеа, бартараф намудани норасоии кадрӣ, таъмини шароити созгор барои маорифчиён ва баланд бардоштани савияи дониши хонандагон ҷаҳду талоши зиёд менамояд. зеро муаллим, тарбиятгари инсон, чароғи роҳнамо ба сӯи фардои дурахшон, таконбахши рушди ҷомеа ва саҳмгузори рушди нерӯи ақлонӣ мебошад. яке аз қадамҳои муҳими давлат дар самти дастгирии омӯзгорон ин зиёд шудани маоши онҳо мебошад. ғамхории пешвои миллат нисбати мураббии омӯзгорон дар он аст ки ҳар сол зина ба зина музди маоши мо баланд бардошта шуда истодааст ва шароит барои таълиму тарбия дар муассисаҳо беҳтар шуда имконияти беҳтар фароҳам оварда истодаанд. калиди ҳама гуна дастоварду пешравӣ ва истиқлолияти фикрӣ омӯзгор ва хазинаи маънавию илмии ӯ ба шумор меравад. аз ин рӯ самаранок ба роҳ мондани кори таълиму тарбия аз ҷониби омӯзгор имкон фароҳам меорад ки сатҳи мафкура ва донишу ҷаҳонбинии хонандагон боло равад ва онҳо ҳамқадами замон гарданд.
ҳамасола бо дастгирии ҷаноби олӣ музди маоши омӯзгорон нисбат ба дигар соҳаҳо зиёд шуда истодааст. мо кормандони соҳаи маориф, мураббиён ва аҳли ҷомеа барои ин ҳама ғамхориҳо ва дастгириҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории самимии худро изҳор менамоем. итминон дорем, ки бо чунин сиёсати созанда ва инсонпарварона Тоҷикистон боз ҳам рушд ёфта насли ояндасози кишвар дар роҳияи худшиносӣ, ватандӯстӣ, илмдӯстӣ тарбия меёбанд. тақрибан ҳамасола баланд бардоштани музди маоши кормандони соҳаи маориф ва беҳтар гардидани вазъи кормандони муассисаҳои таълимӣ далели бебаҳси таваҷҷӯҳ ба ҳаёти иҷтимоии омӯзгор ва ба ин васила баланд бардоштани сифати таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимӣ мебошад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Бустон, ахбор. сипари боэътимоди миллат хизматчиёни қушунҳои сарҳадӣ дар ҳифзи марзубуми кишвар ва таҳкими пойдории субот нақши муҳим дошта шабонарӯз баҳри дифои хатти марз хизмати содиқона менамоянд. ин аст ки 18 январи соли 2026 кӯшиши убури сарҳад аз ҷониби муҳофизони марз ошкор ва пешгирӣ карда шуд. тафсилот дар гузориши кормандони маркази матбуоти қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон. 18 январи соли 2026 тахминан соати 00:30 4 нафар аъзои ташкилоти террористӣ дар аломати сарҳадии 151-2 қаноти чапи минтақаи муҳофизатии дидбонгоҳи сарҳадии 7-уми Хирманҷо атради сарҳадии ёл воқеъ дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин сарҳади давлатиро убур карда аз деҳаи дарбандаки вулусволии хоҳони вилояти Бадахшони Афғонистон ба хоки ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шуданд. дар натиҷаи андешидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯии таъҷилӣ макони ҷойгиршавии террористон дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон муайян карда шуд. террористон ба амри сарҳадбонон оид ба таслим шудан итоат накарда муқовимати мусаллаҳона нишон доданд. зимни гузарондани амалиёти ҷангӣ ҳар 4 нафар террорист нобуд карда шуд. аз ҷои ҳодиса 3 адад силоҳи оташфишони тамғаи автомат Калашников, 1 адад тапончаи истеҳсоли хориҷии нави Крус, 6 тирдон, 183 адад тирҳои автомати Калашников ва тапонча, 3 адад телефони мобилӣ, 1 адад ратса, 1 адад қаиқ мусодира карда шуд. қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо масъулияти том изҳор медорад, ки барои таъмини амнияти сарҳадии давлатӣ минбаъд низ аз тамоми қувваи восита истифода намуда ба сарҳадчиканон ҷавоби сазовори қонунӣ хоҳад дод. айни замон вазъият дар сарҳади давлатӣ таҳти назорат қарор дорад. вобаста ба ҳолати мазкур бо дастасии моддаҳои 179 терроризм, 335 ғайриқонунӣ гузаштан аз сарҳади давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, 195 ғайриқонунӣ соҳиб шудан, ба дигарон додан, ба соҳибияти каси дигар додан, нигоҳ доштан, интиқол додан, гирифта гаштани силоҳ, лавозимоти ҷангӣ, моддаҳои тарканда ва воситаҳои таркиш, кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда, тафтишот идома дорад. баромадан аз бомбасти коммуникатсионӣ яке аз 4 ҳадафи стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад. дар солҳои соҳибистиқлолӣ бо ташаббус ва роҳнамоии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёду навсозии роҳҳо, пулҳо ва нақбҳо дар масири Душанбе Қорух амалӣ гардида, ин иқдом ба таҳкими истиқлолияти иқтисодӣ ва табдилӣ ёфтани Тоҷикистон ба кишвари транзитӣ замина гузошт. айни замон корҳои сохтмонии қитъаи роҳи мошингард аз ноҳияи Дарвоз то даромадгоҳи ноҳияи Рӯшон дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад. вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон чун дигар минтақаҳои ободи Тоҷикистони соҳиби истиқлол аз баракати даврони истиқлолият дар баробари рушди соҳаҳои хоҷагии халқ дар самти бунёди роҳу пулҳо ва долонҳои нав ва дастовардҳои назаррас ноил гардид. шоҳроҳи азими Душанбе Кулоб Дарвоз Хорухқулма ба сифати масири бузурги иқтисодиву транзитӣ дониста шуда дар партави дастгириҳои ҳамаҷонибаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёд ва азнавсозӣ гардида истодааст. айни замон корҳои бунёдӣ
дар ин масир идома дошта, танҳо дар соли 2025 дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон қисми шоҳроҳ қита аз роҳи асосӣ то маркази ноҳияи Ванҷ ва як нақби мошингузар бунёду аз навсозӣ гардид. Долони зидди тармавии деҳаи барсеми ноҳияи Шоғнон дар масоҳати 550 метр, пули мошингузар дар ин масир дар масоҳати 82 метр, роҳи мошингузар дар масофаи беш аз 3 километр, инчунин пули мошингузар аз болои дарёи Ғунд дар шаҳри Хоруғ дар масоҳати 200 метр ва роҳи мошингарди 1 километра сохта ба истифода дода шуд. Дар назар аст шуруъ аз дарвозаи ноҳияи Рӯшон то маркази он дар масофаи 68 километр роҳ аз навсозӣ гардида, ин иқдом дар рафту омади мусофирон ва ҳамлу нақли молу маҳсулот дар муддати кӯтоҳтарин то маркази кишвар шаҳри Душанбе мусоидат хоҳад кард. бунёду аз навсозии роҳҳо барои ба талаботи байналмилалӣ мутобиқ шудани сифати хизматрасонӣ дар ин масир, рушди боркашонӣ, беҳтаршавии хизматрасониҳо, хуб шудани зиндагии мардум ва пешрафти иқтисоди миллӣ мусоидат мекунад. бунёд гардидани роҳҳои аҳамияти миллӣ ва байналмилалӣ ва долонҳо беҳтарин васила ҷиҳати ноил гардидан ба яке аз ҳадафҳои аслии ҳукумати кишвар, яъне ба пуррагӣ раҳоӣ бахшидани давлат аз бомбасти коммуникатсионӣ муҳим ба ҳисоб меравад. дар ноҳияи восеъ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд ва навсозии 408 иншооти гуногун таъинот ба нақша гирифта шудааст. дар давоми беш аз 4 соли охир бо дастгирии ҳукумати кишвар ва саҳми соҳибкорон дар марказ ва деҳоти ноҳия 371 иншоот мавриди истифода қарор дода шуд. дар боқимонда бинову иншоот корҳои сохтмонӣ бо маром ва суръати баланд идома дошта, ҷиҳати саривақт ба анҷом расонидани онҳо тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. тафсилот дар гузориши навбатӣ. баҳри истиқболи сазовори ҷашни бузургу муқаддаси миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи восеъи вилояти Хатлон аз 408 иншооти ба нақша гирифта шуда то имрӯз 371 иншооти таъиноти гуногун бунёду навсозӣ гардиданд. дар доираи эълони соли 2026 ҳамчун соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ дар ҳама ҷамъияти шаҳраку деҳоти ноҳия бо ҷалби ширкатҳои сохтмонӣ ва мутахассисону сохтмончиёни ватанӣ корҳо бо маром ҷараён доранд. имрӯз ноҳия симои наверо гирифта рӯз то рӯз зеботару назарабо шуда истодааст ки ин ҳама пешравиҳоро сокинони бароманд пеш аз ҳама ба пойдории истиқлоли комили кишвар рабт медиҳанд. аз раванди корҳои сохтмонии иншоотҳои ноҳия бовар дорем то таҷдиди ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки 408 иншоотро дар бар мегирад, нақшаро барзиёд иҷро намоем. дар асоси нақшаи генералии шаҳраки ҳулбуки ноҳияи восеъ ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ шудааст, рушду пешрафти шаҳраки ноҳия давра ба давра таъмин мегардад. дар ин замина назорати масъулон пурзуд ба роҳ монда шуда корҳо мувофиқи мақсад идома дорад. бо дар назардошти амалисозии нақшаи генералии ин шаҳрак, корҳои сохтмонӣ ҷиҳати бунёди биноҳои баландошёна ва дигар иншоот таъризӣ шуда мароми тоза касб намудааст. рафти иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нақшаи генералии шаҳраки ҳулбуки ноҳия пайваста зери назорати масъулони мақомоти иҷроия ва ҳифзи ҳуқуқи ноҳия қарор дошта, суҳбату вохӯриҳо бо соҳибкорон ва масъулони ширкатҳои сохтмонӣ гузаронида мешавад. тибқи иттилои масъулон, дар доираи нақшаи генералии ҳудуди шаҳраки ҳулбуки ноҳияи восеъ даҳҳо бинои маъмурию истиқоматӣ, марказҳои тиҷоративу фароғатӣ, марказҳои муосири фурӯши молу маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ, коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, муассисаҳои соҳаи маорифу тандурустӣ, боғчаҳои кӯдакона, майдонҳои варзишӣ ва дигар иншооти ҳаётан муҳим қомат афрохта мешаванд. инчунин таҳияи роҳҳо, нақлиёти ҷамъиятӣ, хатҳои об, барқ ва алоқа низ аз дигар навгониҳои дар нақша таъризӣ шуда мебошад ки бешубҳа бар рушди инфрасохтор замина мегузорад. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи восеъ, ахбор. солҳои охир ҷамоати деҳоти ворухии шаҳри Исфара ба яке аз маконҳои ободу зебо табдил ёфта, сатҳу сифати зиндагии сокинони он ба таври назаррас беҳтар шуда истодааст. имрӯзҳо сокинони ҷамоат бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва масъулиятшиносӣ ҷиҳати истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ иқдомҳои неку шоиста ва корҳои созандагиро амалӣ менамоянд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо.
мардуми заҳматкаши ҷамоати деҳоти ворух ки яке аз калонтарин ҷамоат дар шаҳри исфара маҳсуб меёбад баҳри истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар роҳи ободии диёр камар баста барои амалӣ намудани иқдомҳои созанда шабу рӯз дар талошанд. Ташаббусу иқдоми созандаи мардуми деҳа, саҳмгузории соҳибкорони саховатпеша ва саъю кӯшишу саҳми сокинони ободкори деҳа дар ҳалли муҳимтарин мушкилоти иҷтимоӣ ва ободонии маҳаллии зист шоистаи таҳсин ва ибрату пайравиҳост. имрӯзҳо корҳои сохтмониву ободонӣ дар ҳама гӯшаву канори деҳот вусъати тоза пайдо намуда бунёди бунгоҳу маркази саломатӣ, синфхонаҳои иловагӣ, толорҳои варзишӣ, таъмиру азнавсозии кӯдакистон ва муассисаҳои таълимӣ бо маром идома дорад. мунфаршкунии кӯчаву роҳҳои байни деҳавӣ ва роҳи марказии деҳа ба анҷом расидаву мардуми меҳнатқарини он бо вусъати корҳои ободонӣ дар ҳар як маҳалли аҳолинишин ва корхонаву муассисаҳо ҷаҳд доранд ки ин деҳоти кӯҳистон боз ҳам рушду тараққӣ ва зебову ороста гардад. роҳҳо мунфарш гардиданд, биноҳои фарҳангӣ, биноҳои маориф, бозсозӣ ва биноҳои нав сохта шуданд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон диққати махсус медиҳанд ба гӯшаҳои дурдасти кишвар. мардуми ворух имрӯзҳо бо дили гарм ва дар зери осмони софу беғубори кишвар ба хизмати софдилонаи содиқона баҳри ободӣ ва пешрафти кишвари азизамон Тоҷикистон саҳми арзандаи худро гузошта истодаанд. боиси қаноатмандист ки дар амалисозии нақшаи чорабиниҳо ва раванди ободкориҳо хоса соҳибкорони саховатпешаи деҳа саҳми назаррас мегузоранд, махсусан ба таври ҳашари умумӣ ва дастгирии умум бунёд намудани иншооти иҷтимоӣ ба ҳукми анъана даромадааст. бахшида ба ҷашни бузурги миллию давлатӣ 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти ворух ки яке аз ҷамоатҳои калонтарини шаҳри Исфара ҳисоб меёбад, бунёд таъмир аз навсозии 130 иншоот ба нақша гирифта шуда дар давоми 4 соли гузашта 162 иншоот мавриди истифодабарӣ қарор гирифт ки 126% нақшаро ташкил мекунад. мо тасмим гирифтем ки то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон боз 20 иншооти дигар сохта мавриди истифода қарор диҳем. ҳамин ин ободиҳое ки имрӯз ба назар мерасад маҳз бо шарофати сулҳу оромии кишвар бо дастгириҳои пайвастии пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад ва мо имрӯз шукронаи истиқлолу ваҳдати тоҷиконро дорем. маврид ба зикр аст ки алҳол дар ҳудуди ҷамоат 12 муассисаи таълимӣ, беморхонаву таваллудхонаи минтақавӣ, 4 маркази саломатӣ, 6 бунгоҳи тиббӣ ва коргоҳи истеҳсоливу дӯзандагӣ фаъолият доранд. мо ҷавонони ҷамоати деҳоти ворух шукргузор ва миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ мерасонем. воқеан яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлати мо роҳандозии бунёдкориҳо, сабукӣ бахшидан ба тарзи ҳаёти мардум, фароҳам овардани шароит ва таъмини зиндагии орому осуда дар маҳалҳо мебошад. сокинони ҷамоати деҳоти ворух иброз доштанд ки минбаъд низ баҳри таъмини иҷрои дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тамоми имконият истифода мебаранд то барои обод намудани зодгоҳи худ ва дар маҷмӯъ тамоми Тоҷикистон ҳиссаи назаррас гузоранд. дар ноҳияи Лахш ва шаҳри Нав бо ҳадафи таъмини бемушкилии нерӯи барқ ба аҳолӣ ва пешгирӣ аз қонуншиканиҳо тадбирҳои судманд амалӣ карда мешавад. аз ҷумла бо ҳамин мақсад аз ҷониби ниҳодҳои дахлдори соҳа корҳои фаҳмондадиҳӣ бо сокинон гузаронида шуд. гузориши ҳамкоронамон. бо мақсади беҳтар намудани шароити таъмини барқ ва баланд бардоштани сатҳи хизматрасонӣ дар тамоми қаламрави кишвар, татбиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти баровардани ҳисобкунакҳои барқӣ аз дохили хона ба берун, насби симчӯбҳои нави барқӣ ва иваз кардани ноқилҳои кӯҳна марҳила ба марҳила амалӣ карда мешавад. тибқи нақша аз ҷониби кормандони шабакаҳои барқи ноҳия дар тамоми деҳаҳо ва маркази ноҳия ки талабот ба барқ дар онҳо пайваста афзоиш меёбад, корҳои муҳими бунёдӣ ва таъмирӣ оғоз гардидааст. бинобар ин симчӯбҳои нави барқӣ ва ноқилҳои сифатан баланд ки метавонанд бештар бо шартҳои муосири энергетикӣ мутобиқ бошанд, насб карда мешаванд. шабакаҳои барқи ноҳияи Шаҳрнав
برای خوش‌صفت و منتظم تامینات نیروی برق در دوره تیرماه زمستان سالهای 2025-2026 از طرف شبکه یک قطار کارها را به انجام رسانیده شد. از جمله در خطای برقی هوایی 1004 کیلوولت به مقدار 217 قطعه شاخه درختان از حدود حمایتگری خطای برقی تازه کرده شد و در خطای برقی هوایی 1004 کیلوولت به مقدار 3000 متر ناقل‌های فرسوده با ناقل‌های برش اشکالان و استوار کرده شد. ҳисобкунакҳои барқӣ ки қаблан дар дохили хонаҳо ва бо роҳи дастрасӣ мушкил қарор доштанд акнун ба берун интиқол дода мешаванд. ин қадам на танҳо барои осон кардани раванди назорат ва хидматрасонӣ балки барои баланд бардоштани сатҳи бехатарии аҳолӣ низ муҳим аст. хусусияти асосии ин навоварӣ дар он аст ки вақте ҳисобкунакҳо дар дохили хона қарор доштанд мумкин буд ки бо сабабҳои мухталиф хатар ба вуҷуд ояд. ҳоло бо гузариш ба берун ин хатарҳо ба таври назаррас коҳиш ёфта коркард ва хидматрасонии ҳисобкунакҳо осонтар ва бехатар мегардад. насби симчӯбҳои нави барқӣ дар ноҳияи шаҳри нав бо мақсади саривақт расонидани нерӯи барқ ба аҳолӣ арзёбӣ мегардад. кормандони прокуратураи ноҳияи лаж бо мақсади пешгирӣ намудани ҳуқуқвайронкуниҳо корҳои фаҳмондадиҳиро дар доираи тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноятӣ ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон бо кормандони шабакаҳои барқ ташкилоту корхонаҳо муассисаҳои таълимӣ ва тандурустӣ мунтазам баргузор менамояд то пеши роҳи истифодаи ғайриқонунии қувваи барқ талафот ва саркашӣ аз пардохти саривақтии ҳаққи қувваи барқ пешгирӣ карда шавад. аз ҷумла давоми соли гузашта ва то ҳамин давраи соли равон кормандони прокуратураи ноҳияи лаш ҳолати риоя ва иҷрои қонунгузории амалкунанда дар бораи истифодаи самараноки нерӯи барқ дар ҳамкорӣ бо кормандони шабакаҳои барқ 5 маротиба санҷишҳо гузаронида шуд. дар натиҷаи санҷишҳо як парвандаи ҷиноятӣ ва нисбати 12 нафар парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ оғоз карда шуд. прокуратураи ноҳияи лағ ҷиҳати истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ санҷишҳои прокурориро пурзур намуда ҷиҳати кам кардани талафот пардохти барқ истифодашудаи аз тарафи муштариён кам нишон додани нерӯи барқ истифодашуда дар ҳамкорӣ бо дигар сохторҳои соҳавӣ тадбирҳои заруриро роҳандозӣ менамояд то ба ин васила камбудиҳои ҷойдошта бартараф гардад. давоми 5 соли охир бо дастгирии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар кишвар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат баргузор мегардад ки ҳадафи асосии он дарёфти ихтироъкорони ҷавон мебошад. соли гузашта дар даври ҷумҳуриявии озмуни мазкур аз вилояти бадахшон 84 нафар ширкат варзиданд. яке аз онҳо лоиқ шомуродзода буд ки дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойи сеюм гардид. гузориш дар ин хусус. дар даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат дар ҳудуди вилоят дар соли 2025 84 нафар ғолибони даври вилоятӣ ки то сатҳи ҷумҳурӣ иштирок намуданд 4 нафар сазовори ҷои дуюм ва сеюм гардиданд ки нисбати соли 2024 ду баробар зиёд мебошад. дар соли 2025 хонандаи муассисаи давлатии таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болаёқат дар шаҳри хорух дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат иштирок намуда сазовори ҷои сеюм гардид. лоиқ шомуродзода яке аз шогирдони беҳтарини муассиса ба ҳисоб рафта иштирокчии чандин озмунҳо аз қабили олимпиадаи фанӣ ки дар пойтахти кишвар шаҳри душанбе аз фани технологияи иттилоотӣ иштирок намуданд сазовори ҷои сеюм гардид. дар моҳи майи соли 2025 бошад дар шаҳри душанбе дар озмуни барномасози ҷавон ширкат намуда ҷои ифтихориро ба даст овард. ман шомуродов лоиқ хонандаи синфи ӯзаи мактаби президентӣ барои хонандагони болоиқа дар шаҳри хорух мебошам. ман дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз рӯи номинасияи технологияи иттилоотӣ иштирок намуда сазовори ҷои сеюм гаштам ва сараввалан миннатдории самимии худро ба пешвои маъзами миллат эмомалӣ раҳмон мерасонам ки барои мо чунин озмунҳоро ташкил намудааст. ташкил ва баргузор намудани чунин озмунҳо бори дигар аз таваҷҷӯҳи маорифпарваронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нисбати тамоми қишрҳои гуногуни ҷомеа ки шуғли иштирок дар чунин озмунҳои ҷумҳуриявӣ доранд истеъдод маҳорат дониши худро миёни дигар довталабон санҷида ба хотири ба даст овардани ғолибият ва сарфароз гардидан бо мукофоти пулӣ имконияти хубест барои иштирок дар чунин озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ.
дар шаҳри бохтар аз ҷониби бахши ҳифзи муҳити зист ва кормандони ташкилоту идораҳо дар кӯчаву хиёбон ва боғҳои фарҳангию фароғатӣ тадбирҳои экологӣ доир гардида истодааст. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. имрӯзҳо бо ба роҳ мондани тадбирҳои экологӣ аз ҷумла шинонидани гулу буттаҳои рангоранги ороишӣ ва ниҳолони сояафкан кӯчаву хиёбон ва боғу марказҳои фароғатӣ ва истироҳатии шаҳри бохтар тозаву озода гардонида мешавад. шаҳри бохтар ки маркази маъмурии вилояти хатлон ба ҳисоб меравад, ҳамеша бо саҳми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, масъулини корхонаи воҳиди давлатии ниҳолпарварӣ дар якҷоягӣ бо кормандони бахши ҳифзи муҳити зисти шаҳр, муҳити экологӣ тоза ва баҳри меҳмонону сайёҳон имконоти хуби гашту гузор ва истироҳату фароғат муҳайё карда мешавад. дар ҳудуди шаҳри бохтар то ба имрӯз зиёда аз 6000 бех дарахтони гуногун шинонда шудааст. ин чорабинии муҳим аз тарафи тамоми корхонаҳо ташкилотҳои муассисаи шаҳрӣ оид ба шинонидани ниҳолшинонӣ, кабзоркунӣ ва сарсабз хурам гардондани муҳити зист ва ҳудуди шаҳри бохтар ҳаррӯза давом бурад. طبق اطلاع تا امروز در دایره انجام چنین اقدام‌های سبز خرمگردانی در حدود شهر نهالان همیشه سبز سایه افکن و گل‌های زیبای رنگارنگ شنیده شده است. ما کارگران کارخانه فرعی دولتی نهالپروری و کبزارکنی شهر بختر امروز تصمیم گرفتیم که برای تازه آباد و زیبا گرداندن کوچه و خیابان‌های شهرمان و باغ‌های فرهنگی شهرمان گل و بوته‌های همیشه سبز و آرایشی را بشینانیم. گل‌های شناندن ما پیازه گل‌ها که می‌باشند. تشکیل نمودن نقطه‌های فروش نهالان و گل‌های گوناگون در مکان‌های مخصوصی حدود شهر نیز یکی از تدبیرهای اکولوژی در سمت اجرای برنامه دولتی کبودزارکنی جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2040 دانسته می‌شود. همزمان اهل معارف شهر نیز جهت سهمگذاری در سرسبز و خرمگردانی محیط اطراف اقدام‌های نهالشینانی را در نزد مؤسسه‌های تعلیمی برآ مانده ایستادند که این می‌تواند به بهترسازی وضع اکولوژی مساعدت نماید. شاهزاده سمندر موسی نور محمد، شهر بختر، اخبار. таъмини аҳолӣ бо оби тозаи нӯшокӣ яке аз масъалаҳои муҳим ба ҳисоб меравад. дар шаҳри панҷакент ин самт ба яке аз авлавиятҳои асосии сиёсати иҷтимоӣ табдил ёфта, бо татбиқи лоиҳаҳои гуногуни инфраструктурӣ тадбирҳои мушаххас ҷиҳати беҳтар намудани дастрасии сокинон ба оби тазаи нӯшокӣ амалӣ карда мешавад. ин иқдомҳо ба баланд бардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва ҳифзи саломатии ҷомеа равона гардидаанд. дар ҳоле ки тоҷикистон бо ташаббусҳои ҷаҳонии худ дар соҳаи обу иқлим дар арсаи байналмилалӣ мавқеи намоён дорад, дар дохили кишвар низ таъмини аҳолӣ бо оби тозаи нӯшокӣ ҳамчун яке аз самтҳои афзалияноки сиёсати иҷтимоӣ амалӣ мегардад. дар шаҳри панҷакент корхонаи давлатии фаръии обтаъминкунӣ ва канализатсия имрӯз ба зиёда аз 8700 хоҷагӣ, муассисаҳо ва корхонаҳои гуногун хизмат мерасонад ва дар маҷмӯъ даҳҳо ҳазор сокинони шаҳрро бо оби нӯшокӣ таъмин мекунад. барои иҷрои саривақтии корҳои зарурӣ дар ихтиёри корхона 8 техникаи гуногун мавҷуд буда ҳамеша омодаи хизмат мебошанд. таъмини оби шаҳр тавассути 5 пойгоҳи асосии обкашӣ зарафшон, қайнар, шарбат, қавола ва хамиртепа амалӣ мегардад. ин пойгоҳҳо бо таҷҳизоти зарурӣ таъмин буда фаъолияти онҳо таҳти назорати доимӣ қарор дорад. мутахассисон кӯшиш мекунанд ки ҳатто дар шароити тағйирёбии иқлим, фасли сармо ва зиёд шудани талабот ба об таъминот қатъ нагардад ва барои ин навбатдории шабонарӯзӣ ба роҳ монда шуда ҳар гуна садама дар кӯтоҳтарин фурсат бартараф карда мешавад. ин тадбирҳо идомаи мантиқии сиёсати давлатии тоҷикистон дар соҳаи об ба ҳисоб мераванд. пешниҳоди ташаббусҳои байналмилалӣ аз ҷониби тоҷикистон дар масъалаҳои обу иқлим гувоҳи он аст ки кишвар на танҳо дар сухан, балки дар амал низ ба ҳифз ва истифодаи сабараноки захираҳои обӣ аҳамияти ҷиддӣ медиҳад. имрӯз панҷакент бо такя ба ин сиёсати созанда ба сӯи беҳбудии шароити зиндагӣ, таъмини саломатии аҳолӣ ва рушди устувори шаҳр устуворона қадам мегузорад. далери бозор, шоҳусайн солеҳиён, шаҳри панҷакент, ахбор. дар ҷангалзорҳои ҳудуди ноҳияи айнӣ намудҳои гуногуни ҷонварони ваҳшӣ ва паррандагони нодир сукунат доранд. бо мақсади ҳифзи олами набототу ҳайвонот, хоҷагии ҷангали ноҳияи айнӣ ҳамасола дар баробари васеъ намудани масоҳати ҷангалзор тадбирҳои заруриро ҷиҳати муҳофизати ҳайвоноту паррандагон махсусан дар фасли сармо амалӣ менамояд.
با فرا رسیدن فصل سرما و زیاد شدن خطر تلفیابی حیوانات وحشی و پرندگان در منطقه‌های کوهی در ناحیه عینی تدبیرهای مهمی بیوتکنیکی جهت زمستانگذرانی به خطر آنها عملی می‌گردند. مقصد از برگزاری کارهای بیوتکنیکی از جانب مؤسسه دولتی خواجگی جنگل ناحیه عینی در همکاری با زیرساختارهای اگنتی خواجگی جنگل نزد حکومت جمهوری تاجیکستان راه‌اندازی شده حفظ عالم حیوانات، نگهداری موازنت اکوسیستم و تامین گوناگون بیولوژی در حدودهای طبیعی مخصوص محافظت شونده می باشد. کارهای بیوتکنیکی از روزهای اول سرما در دامنه‌کوه‌ها و منطقه‌های دشوارگذر ناحیه عینی آغاز یافتند. در جریان این تدبیرها برای حیوانات و پرندگان خوراک علاوگی از قبیل خاشاک، بیده، جو، گندم، ریزه گندم و شاله در جایهای معین گذاشته شده، همزمان نمک‌گذاری نیز به راه مانده شده است. در زمستان سربرف تامین سریع حیوانات با ذوق‌آوری اهمیت مخصوص دارد. با اطلاع مسئولین تا امروز چنین تدبیرها در یک قطار موضع‌های مشکل گذر عملی گردیدند، از جمله در منطقه‌های آریایی، موضع حسنه بین دهه‌های ریود و واتا و اینچنین در جنگل اورمیتان، موضع تگوب لنگر کارهای بیوتکنیکی انجام داده شدند. قابل ذکر است که از آغاز موسم سردی این ساله کارمندان مؤسسه دولتی خواجگی جنگل ناحیه عینی بار سیوم است که کارهای بیوتکنیکی را در دامنه‌کوه‌های ناحیه به اجرا رساندند. این اقدام شهادت مسئولیت شناسی و توجه جدی مقامات دخلدار به حفظ طبیعت می باشد. با تدبیر چنین تدبیرهای سریع‌وقته حفظ طبیعت نوتکرار کشور و نگهداری موازنت اکوسیستم تامین می گردد. бар асари сӯхтори ҷангал дар Чили 18 нафар ҷон бохт. Дар Испания ду қатораи баландсуръат аз самти ҳаракат берун баромада, дар натиҷа 21 кас ба ҳалокат расид. шарҳи ин ва дигар хабарҳо аз хориҷи кишвар. дар қисми ҷанубии Сеул наздик 180 нафар баъди сӯхтори бузург бе биноҳои истиқоматӣ монданд. сӯхтор дар канораи шаҳр рух дода, оташ ба инфрасохторҳои наздик ки аз маводҳои зуд оташгиранда бунёд шуда буданд ба зудӣ пурра тахриб кардааст. барои пурра татҳи назорат гирифтани алангаи сӯхтор тақрибан 8 соат лозим шуд то ҳолатҳои сӯхторро пурра зери назорат гиранд. аз минтақаи сӯхтор беш аз 250 сокин ба ҷои амн кӯчонида шуданд. маълумот дар бораи қурбониён то ҳол дастрас нашудааст. пулис мегӯяд ки сабаби ҳодиса бояд дақиқ муайян карда шавад, аммо сокинони маҳаллӣ таъкид мекунанд ки бо далели зичии сохтмон ва шароити носозгори зист дар ин маҳалла чунин ҳодисаҳо зуд рух медиҳанд. бар асари бориши барфи зиёд ва шадид дар Камчаткаи Федератсияи Русия 2 нафар ҷон бохтанд. таври Reuters менависад ҷабрдидагон ҳангоми аз боми биноҳои истиқоматӣ фаромадани қабати барф ҷароҳатҳои марговар гирифтанд. мушкилтарин вазъ дар шаҳри Петропавловский аст ки дар ҳолати фавқулода ҷорӣ шудааст. баландии барф дар ин минтақа то 4 метр мерасад. бисёре аз одамон дар биноҳои худ дар монданд. ҳаракати нақлиёт дар роҳҳо душвор шуда, нақлиёти ҷамъиятӣ қатъ ва мактабҳо баста шуданд. ҳукуматдорон аз аҳолӣ даъват доранд ки аз сафарҳои дур худдорӣ кунанд ва пайваста иттилооти хадамоти наҷотро пайгирӣ намоянд. барфрезӣ дар нимҷазира зиёда аз 1 ҳафта идома дошта, онро қавитарин барфрезӣ дар 30 соли охир меноманд. бар асари сӯхтори ҷангал дар Чили 18 нафар ба ҳалокат расид. бинобар иттилои мақомот шумораи фавтидагон афзоиш меёбад. ба ҷои ҳодиса техникаҳо, ҳавопаймоҳои зидди сӯхтор сафарбар гардиданд. оташнишонҳо тавонистанд 33 қитъае ки дар ҳиётаи оташ қарор дошт дар муддати кӯтоҳ хомӯш намоянд. оташ масоҳати бисёри минтақаҳои Нюбле ва Биобиоро фаро гирифт. маврид ба ёдоварӣ аст ки дар Чили чунин сӯхторҳо ҳамасола ба қайд гирифта мешаванд. дар Испания 2 қатораи баландсуръат аз самти ҳаракат берун баромада дар натиҷа 21 нафар ба ҳалокат расид. ин фоҷиа дар маҳаллаи Адамуси вилояти Кордова рух додааст. қатора бо 317 мусофир ба самти шаҳри Мадрид равона буд. қатораҳо аз роҳи оҳан берун шуданд ва ба якдигар бархӯрданд. наҷотдиҳандагон дар ҷои ҳодиса корҳои наҷотдиҳиро анҷом дода истоданд. барои муайян намудани шумораи осебдидагон тафтишот идома дорад. ҳаракати қатораҳои байни шаҳрҳои Мадрид ва Андалусия муваққатан қатъ карда шуд. бинандаҳои азиз, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.